бо мақсади таъмини истироҳату фароғатии сокинони шаҳри Турсунзода дар боғи фарҳангиву фароғатии шаҳр қаҳвахонаи наву замонавӣ бо номи Алибаба ифтитоҳ гардид. Дар рӯзи аввали фаъолият ҷиҳати ҷалби муштариён ба ин макон баҳри меҳмонону кормандони боғи марказии шаҳр зиёфати идона ташкил карда шуд. Қаҳвахонаи мазкур дорои шароити хуб ва ҷавобгӯ ба талаботҳои замони муосир буда, бештар хӯрокҳои тезтайёр, питса ва дигар намуди хӯроку хӯришҳои болаззат омода ва пешниҳоди мизоҷон мегардад. Дар ин баробар фурӯши яхмосҳои ватанӣ ва туркӣ ба роҳ монда шудааст. Роҳбарияти қаҳвахона дар самти хизматрасонӣ ва нақшаи минбаъдаи хеш чунин андешаронӣ намуданд. дар боғи марказии шаҳри Турсунзода қаҳвахонаи Алибаба кушодашавӣ аст. Аз тарафи ҳукумат дастгирӣ кардан мо ҳамин қаҳвахонаро кушодем. Мо хурсанд ҳастем ки ҳамин шароити хуб ташкил кардан. Қаҳвахона шароити хуб дорад, замонавӣ, дар талабот ҷавобгар аст. Мо дар хизмати мардуми шаҳри Турсунзода ҳастем. Марҳамат биёянд, истироҳат кунанд, мисол боғи марказӣ тамошо кунанд. Мақсад омада оилавӣ дар қаҳвахонаи мо истироҳат намоянд. маврид ба зикр аст ки дар қаҳвахонаи мазкур ҳоли ҳозир 4 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин гардида, дар наздиктарин фурсат бо зиёд гардидани шумораи муштариён теъдоди кормандон аз ҳисоби мутахассисони ботаҷриба зиёд карда мешавад. масъулини қаҳвахонаи мазкур дар оянда нақша доранд ки чунин марказҳои хизматрасониро дар дигар мавзеъҳои тамошобоби шаҳри Турсунзода ва тамоми шаҳру навоҳии мамлакат сохта ба истифодаи сокинон ва меҳмонон супоранд.